ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷеннои ман Шаҳром. Айни замон дар якум советский қарор дорем дӯстони гиромӣ. Аз ин тараф худи якум советский мешавад сихқабобои хуҷандӣ ва ба тарафи рост меравем, беморхона мешавад. аз ин тараф бивши бозори Ҷалҷам, Клеопатра ва болотар меравем, тарафҳои молодёжни театр мешавад. хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. марҳамат, бисёре бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, манаҳа раҳи калон, раҳи мошингард аз ҳамон ҷо омадем. хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. ба ин раҳ мо омадем. дар ин ҷо як се раҳа мешавад дӯстони азиз. мана ҳамин бинои истиқоматӣ, ин чорошунагаш неву бароҷа севушунагае дар мана ҳамон бино ҷойгир аст. худи бинои истиқоматӣ аз севу шуна иборат аст. хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин дуюмо шуна ҷойгир аст. ҳами ҳардуш трезаи хонамон мебошад. як хонагаяй ва дар ин ҷо плашадка ва раҳи мошингар дӯстони азиз. дар як лестнични плашадка дӯстони азиз сета хона ҳаст. якум, дуюм, сеюм хона. хонаи имрӯзамон мана ҳамин мебошад. як хонага бо масоҳати 29 метри квадратӣ дар дуюмо шунаи бинои советӣ. бинои кирпичние дӯстони азиз, набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона ва якум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳамин якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ин ҳуҷра дӯстони азиз таъмири хуб дорад. хона балкон ҳам дорад. ҷойгир аст дар якум советский. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. ин ҳуҷра боз балкон ҳам дорад дӯстони азиз. назди вайни чазда ҷойгир аст. ҳамхе боло меравем. раҳи калони якум советский мешавад. дар ин ҷо ошхона, яъне кухни гарнитур ҳаст ва кухни гарнитур меистад. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ошхонашам треза дорад дӯстони азиз. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом дӯстони азиз. нархи хона бошад 195 000 сомонӣ. боз савдо мешавад ва иваз ҳам мешавад. бо ду хонага болои пул дода мешавад аз тарафи соҳиби ҳамин хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва чӣ хеле ки гуфтем иваз мешавад. бо ду хонага болои пул дода мешавад. ва ба ҳамин набор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.